салом бинандагони гиромӣ, дар барномаи навбатии пизишки ман оиди пешгирӣ, ташхис ва табобати саратони ғадуди шир ба шумо маълумот медиҳем. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, дар тамоми дунё имрӯзҳо гирифторшавӣ ба саратони ғадуди шир дар байни занҳо меафзояд. Бемории саратони ғадуди шир ин бемории системавӣ буда дар эпителияи рӯйпӯшкунандаи маҷроҳаи шири занҳо манша мегирад. Новобаста аз синни соли зан метавонад ки ба бемории саратон гирифтор шавад. тӯли солҳои охир мутаассифона ба назар мерасад гирифторшавии занҳои синни соли ҷавон ки аз 25 сола ба бемории саратони ғадуди шир гирифтор мешаванд. ҷой доштани бемориҳои пеш аз саратонии ғадуди шир, бемориҳои илтиҳобӣ дар ғадуди шир, дурудароз, яъне табобат нагирифтани он бемориҳое ки дар организми инсон ҷой доранд ва мутаассифона занҳо муроҷиат намекунанд. дар натиҷа ин бемориҳо ба намуди музмин гузашта оҳиста оҳиста ба вайроншавӣ, яъне мутатсияи ҳуҷайраҳои солим ба гирифторшавӣ ба, яъне дар истилоҳи тиб ба малигнизатсияи омоси пеш аз саратонӣ ба гузаштан ба саратон оварда мерасонад. Усулҳое ки дар мадди аввал муайян мекунанд гирифторшавиро ба бемориҳои пеш аз саратонӣ ва саратони ғадуди шир, ин аз қабили ташхиси ситологӣ, ташхиси ултрасадо, ташхиси маммографӣ, ташхиси, яъне биопсия мегӯем морфологӣ, ки ҳангоми гирифтани мавод аз омоси ғадуди шир гузаронида мешавад ва инчунин ташхиси муосире ки бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2018 то инҷониб қисмати зиёди беморони мо фаро гирифта шудаанд ҳангоми ҷой доштани бемории саратон, ки мо бо ин усули ташхис метавонем муайян кунем чӣ гуна будани бемории саратонро дар марҳилаҳои гуногун. ва бояд қайд кард ки саратони ғадуди шир аз лиҳози иммуногистохимиявӣ, яъне аз лиҳози генетикӣ бар 4 гурӯҳ тақсим мешавад ки маҳз аз рӯи таснифоти иммуногистохимиявӣ бемории саратони ғадуди шир ба табобат фаро гирифта мешавад. дар ташхиси иммуногистохимиявӣ ҳангоми муайян кардани бемории саратон мо бо усули навтарини ин ташхис, яъне чӣ гуна будани саратон аз лиҳози суръати афзоиши ҳуҷайраҳо, аз лиҳози ҷой доштани рецепторҳои ба гормоно вобаста ё ин ки омосҳои ҳормонвобаста ном доранд дар истилоҳи тиб гормонозависимии опухоли молочной железы. Инчунин ҷой доштани таркиби омос, яъне аз вобаста ба онкобелоги эпидермалӣ ки ба истилоҳ онкобелок, яъне ки сафедаи саратонӣ ки маҳз ба ҳамин намуд вобаста аст, дар беморон яъне муайян кунем. ва ҳамчунин намуди чоруме ки омоси саратонӣ, яъне аз ягон маводҳои номбаршуда яъне вобастагӣ надоранд ва вобаста аз ҳамин намудҳои иммуногистохимиявӣ бемории саратони ғадуди шир бо табобати махсус гардонидашуда фаро гирифта мешавад. дар марҳилаҳои аввали ин беморӣ, яъне чӣ хеле ки мо номбар кардем, намуди люминалии А, яъне зиёд будани рецепторҳои ҳормонӣ дар таркиби ҳуҷайраҳои омос ва паст будани суръати афзоишёбии ҳуҷайраҳо, ин беморон метавонанд ки бе табобати кимиодармонӣ, фақат бо табобати ҳормонӣ тавассути ҳаб ё тавассути доруе ки дар занҳои ҷавон гузаронида мешавад бо мақсади паст кардани ҳормонҳои ҷинсӣ ва инчунин табобати ҷарроҳии узви нигоҳдоранда. бояд қайд кард ки ҳангоми шубҳанокӣ ё ин ки ҷой доштани шубҳанокӣ ба бемориҳои пеш аз саратонӣ ва инчунин саратонӣ зан бояд наҳаросад ва ҳатман ба марказҳои саломатии шаҳрӣ ё ин ки марказҳое ки
дар он ҷойҳо кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ гузаронида мешавад ва ҳамчунин дар марказҳои махсус гардонидаашудаи шаҳру ноҳияҳо зан метавонад муроҷиат кунад ва тавассути роҳхат ба маркази махсус гардонидашуда ё ин ки маркази саратоншиносӣ равона карда шавад. Дар ташхиси саратони ғадуди шир яъне 99% маълумоти кофӣ тариқи муоинаи маммографӣ мо метавонем гирем. Яъне ин усули муоина яъне ташхис ба мо метавонад ки маълумоти кофӣ оиди ҷой доштан ё надоштани бемории саратон дар ғадуди шир ба мо имконият диҳад. Хушбахтона бо дастгирӣ ва кӯмаки бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон як адад дастгоҳи рақамӣ аз маммография ба маркази мо ворид карда шуд ки дар ҳангоми яъне дастрас намудани ин таҷҳизот зиёда аз 30 000 нафар зан дар маркази мо бо муоинаи пешакӣ ва ташхиси маммографӣ ҳам дар раванди ташхис ва ҳам дар раванди муоина ҳангоми ҷой доштани бемории саратон фаро гирифта шуданд. Тамоми усулҳои ҷадидтарине ки дар тамоми дунё гузаронида мешавад, мо имконият дорем ки ҳамаи усулҳои табобат ва ташхиси саратони ғадуди шириро дар маркази саратоншиносӣ гузаронем ва дар раванди ташхис имкониятҳои зиёде ки ба мо даст медиҳад, мо тасмим гирифтем ки дар соли 2025 аз раванди муайян намудани ташхиси генетикии ҷой доштани саратони авлодӣ дар занҳо аз қабили муайян кардани намуди генетикии BRCA1 ва BRCA2 дар занҳое ки дар як оила зиёда аз 2 нафар бемори бо гирифторшавии саратони амрози занона аз қабили саратони тухмдон ё ин ки саратони ғадуди шир занҳоро бо ин ташхис фаро гирем ва хушбахтона мо метавонем ки тамоми он нафароне ки муддати муайян ба ин беморӣ гирифтор буданд ва имрӯзҳо мушкилот нест дар муайян намудани саратони намуди ирсӣ ва нафароне ки дар оила зиёда аз 2 ё 3 нафар беморони гирифторшавӣ ба саратони амрози занона ё ки ғадуди шир ҳастанд, метавонем бо ин усули ташхис муайян кунем ки дар яъне дигар нафарони оила ҷой дорад ё надорад гирифторшавӣ ба бемории саратон ва дар як сол як маротиба яъне аъзоёни ин оила метавонанд ки аз муоинаи профилактикӣ гузаранд ва дар ҳар як аъзои оила бахусус занҳо яъне апаву хоҳар ё ин ки духтар ҳангоми ҷой доштани беморӣ дар модар, дар бибӣ, дар хола, апаву хоҳар метавонем ин усули ҷадиди ташхисро гузаронем барои пешгирии гирифторшавӣ ба саратони ғадуди шири авлодӣ. Омилҳои гирифторкунандаи саратони ғадуди шир хеле мухталиф ҳастанд ва дар истилоҳи тиб хеле ки мегӯянд омили кимиёвӣ, омили механикӣ, омили ирсӣ, омили генетикӣ ва омилҳои дигаре ки дар тӯли ҳаёт яъне дар организми инсон таъсири манфии худро мерасонанд. Бояд қайд кард ки яке аз омилҳое ки ба гирифторшавӣ ба саратони ғадуди шир оварда мерасонад, ин омили зиёд будани стресс, яъне ки ҳаяҷон ё ин ки баланд будани эҳсосоти манфӣ дар занҳо новобаста аз сину сол, вайроншавии кори ҳормонӣ яъне ки ҳормонҳои ҷинсӣ дар организми инсон ҳангоми ҷой доштани бемориҳои музмини узвҳои репродуктивӣ. Ҳамчунин омили дигари
гирифторшавӣ ба саратони ғадуди шир ин вазни барзиёди бадан мебошад ки тӯли соли гузашта мо дар занҳое ки бо бемории саратони ғадуди шир муроҷиат карда буданд дар доираи барномаи пешгирии фарбегӣ ва ташаккули тарзи ҳаёти солим зиёда аз 100 нафар зан бо вазни барзиёд ва гирифторшавӣ бо бемории саратони ғадуди шир ба мо муроҷиат намуданд. Ва бояд қайд кард ки дар доираи ин барнома оид ба пешгирии бемории фарбеҳӣ дар занҳои синну соли гуногун як қатор дастурҳои амалӣ ба чоп расид ки дар байни аҳолӣ бо мақсади ташвиқу тарғиби пешгирии бемории фарбегӣ ҳамчун яке аз омилҳои гирифторшавӣ ба саратони ғадуди шир мо дар байни аҳолӣ тақсим кардем ва имрӯзҳо он нафароне ки бо бемориҳои фарбегӣ ки ҳамчун яке аз омилҳои гирифторшавӣ ба саратони ғадуди шир мансуб меёбад корҳои фаҳмондадиҳӣ дар марказ рафта истодааст. дигар омили бемории гирифторкунандаи саратони ғадуди шир ин бемориҳои пеш аз саратонӣ мебошанд. бемориҳои музмини илтиҳобии ғадуди шир, бемориҳои яъне вирусӣ аз қабили папилломаи дохили ширроҳа дар занҳо ва бемориҳои чӣ хеле ки қисмати зиёди занҳои мо маълумот доранд, ин мастопатияи фиброзию кистозӣ, яъне мастопатияи мавқеӣ ки бо пролифератсияи ҳуҷайраҳои дохили ширроҳа яъне вомехӯрад. бояд қайд кард ки на ҳама намуди мастопатия метавонад ба бемории саратон гузарад, чунки қисмати зиёди занҳо ҳангоми муоина вақте ки дар онҳо муайян карда мешавад бемориҳои хушсифат ё ин ки гиперплазияи хушсифати ғадуди шир, онҳо бо як тарсу ҳарос ба мо муроҷиат мекунанд. бояд қайд кард ки маҳз мастопатияи фиброзии кистозии ки дар дохили эпителияи ширроҳа бо афзоишёбии ҳуҷайраҳо ё ин ки бо дисплазияи ҳуҷайраҳо ё ин ки гиперплазияи ҳуҷайраҳо вомехӯранд, метавонанд ки омил шаванд ба гирифторшавӣ ба саратони ғадуди шир. яъне ин бемориҳо мансуб меёбанд ба бемориҳои пеш аз саратонӣ ки метавонанд ҳангоми табобати дуруст нагирифтан оҳиста оҳиста ба малигнизатсияи ҳуҷайраҳои пеш аз саратонӣ ба гузаштани ин ҳуҷайраҳо ба ҳуҷайраҳои аллакай гирифторшуда ба саратон оварда расонанд. яъне ки вақте ки ҳуҷайраҳои саратонӣ муайян карда мешавад, дар ташхиси ситологӣ яъне ки таснифоти ситологӣ гузошта мешавад ҳуҷайраҳои аденокарцинома ва мастопатияи фиброзию кистозии ғадуди шир ин бемории саратон яъне буда наметавонад. барои ҳамин барои занҳо мо мехоҳем маълумоти кофӣ тем оиди он ки дар ташхис ва муоинаи саривақтии беморӣ бояд ки тарс надошта бошанд, бояд ки ҳарос надошта бошанд, чунки бархи зиёди занҳои мо ҳангоми ҷой доштани мастопатияи фиброзии кистозӣ аллакай дар онҳо як тарсу ҳароси зиёд пайдо мешавад ки онҳо табобат намегиранд саривақт. аз табобатҳое ки ҳангоми ҷой доштани саратон ё ин ки ҳангоми тасдиқ шудани бемории саратон дасткашӣ мекунанд ва ин оварда мерасонад ба он ки қисмати яъне зиёдам набошад, метавонанд ки аз ташхис, аз фарогирӣ ба усулҳои нави табобат дур монанд ва дар табобати махсус гардонида шуда мушкилоте дар худи бемор яъне пайдо мешавад. дар ташхиси гузарондани ташхисҳои ҷадид ё ин ки дар муайянкунии кадом намуди саратон будан мушкилот пайдо мешавад. бояд қайд кард ки тамоми он усулҳое ки дар тамоми дунё гузаронда мешавад, мо метавонем мусоидат кунем барои гузарондани ин усулҳо
ягон мушкилот надорем аз он ки беморро фаро гирем ба оянда ҳамчун дурнамои зист ва инчунин барои пурра сиҳат ёфтани бемор аз бемории саратони ғадуди шир ё ин ки бемориҳои амрози занона. Чӣ кор бояд кард ки зан ба бемории саратон гирифтор нашавад? Яъне дар мадди аввал бояд ки ҳар як зан дар оила ба чӣ хеле ки мегӯянд ба эҳсосоти яъне стресс дода нашавад. ҳар як зан дар сину соли қобили таваллуд бояд ки худмуоинакунӣ гузаронад. дар шашум ё ин ки то 12 рӯзи давраи ҳайз ин як раванди мусоиди гузаронидани ташхиси худмуоина мегӯянд ки осон яъне ба дастрас аст бар ҳар як нафарзан. бо ламси ноги ангуштон зан метавонад ки омосҳои ё ин ки ғудачаҳое ки дар сина пайдо мешаванд бедард ҳастанд ё ин ки пайдошавии тарашуҳоти хунин аз ноки пистонак ҳангоми шубҳа доштан ё ин ки пайдошавии дардҳои шадид дар ғадуди шир ва ҳамчунин пайдо шудани сурхӣ ё ожангҳо дар болои пӯсти ғадуди шир, зан метавонад муроҷиат кунад. Зан метавонад ки зиёдаравӣ накунад аз истифода аз маҳсулотҳои қаннодӣ, инчунин маҳсулоте ки дар таркибашон чарбуи зиёд доранд, яъне хӯрокҳои бирёнӣ зиёд истифода набаранд. ҳамчунин ба хӯрокҳои тезтайёр камтар истифода кунанд ки инҳо метавонанд боис шаванд ба гирифторшавии яке аз намудҳои саратони ғадуди шир дар узвҳои репродуктивӣ. ва маҳз анамин бемории фарбеӣ ё ин ки вазни барзиёд метавонад сабаб шавад ба бемории саратони танаи бачадон ки имрӯзҳо зиёд ба назар мерасад дар занҳое ки бо синдроми метаболикӣ муроҷиат мекунанд ва маҳз занҳое ки бо саратони амрози занона ва инчунин бо саратони ғадуди шир ба мо муроҷиат мекунанд, дар онҳо аксарияти онҳо вазни зиёди бадан ё ин ки бемории фарбеҳӣ дида мешавад. дар занҳое ки сину соли қобили таваллуд ҳастанд ва шир мемаконанд ва яки якбора бисёри занҳо қатъ мекунанд макондани ширро дар фарзанд ва бархе аз онҳо гирифтор мешаванд ба бемориҳои илтиҳобии пеш аз саратонӣ аз қабили мастити музмине ки муддати тӯлонӣ яъне бетабобат мемонад, яъне табобат намекунанд, ки дар ташхиси морфологӣ мансуб меёбад мастити гранулематозӣ ва мастити плазмацитарӣ. ин намудҳои мастит метавонанд ки оҳиста оҳиста ба пролифератсияи ҳуҷайраҳо яъне зидшавии ҳуҷайраҳои солим, инчунин ҳангоми таъсири омилҳои манфии дигар ки дар ҷои доштани бемориҳои пеш аз саратонӣ яъне бемориҳои илтиҳобии музмин таъсири манфии худро расонанд ки дар натиҷа ҳуҷайраҳои солим ё ин ки ҳуҷайраҳое ки аллакай нишонаҳои илтиҳобӣ доранд ё ин ки ҳуҷайраҳое ки аллакай нишонаҳои дисплазия ё пролифератсия доранд, оҳиста оҳиста оварда мерасонад ба малигнизатсия ё ин ки мубаддалшавӣ ба ҳуҷайраҳои саратонӣ. Табобати саривақтии бемориҳои илтиҳобии ғадуди шир, бемориҳои вирусологии ғадуди шир аз қабили папилломаи дохили ширроҳа, бемориҳои яъне ҳормонӣ, яъне дисгормональное заболевание молочных желез мегӯянд дар истилоҳи тиб, бояд ки саривақт муайян карда шуда саривақт табобати дуруст гирифта шавад. хушбахтона бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва
вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми марказҳо, инчунин дар маркази мо дар тамоми шуъбаҳо гӯшаҳои гиёҳдармонӣ ҳастанд ки тамоми беморон бо гирифторшавӣ ба бемориҳои пеш аз саратонӣ ва инчунин бемориҳои саратонӣ бо табобати гиёҳдармонӣ фаро гирифта шудаанд. ва хеле ки ба ҳамагон маълум аст, гиёҳҳои шифобахши яъне дар мо хеле зиёд ҳастанд ва тамоми намуди бемориҳои пеш аз саратонӣ ва инчунин бемории саратон бо гиёҳҳои шифобахш, бо дамоба, истифода аз дамоба аз ин гиёҳҳо мо беморонро муолиҷа мекунем. дар шӯъбаи мо низ гӯшаи гиёҳдармонӣ мавҷуд аст ки ҳамарӯза аз ин ё он намуди гиёҳҳои шифобахш дамоба тайёр карда мешавад барои бемориҳои илтиҳобӣ, аз гиёҳҳое ки яъне хусусиятҳои зидди илтиҳобӣ доранд, хусусиятҳои баландбардоштани масъулияти баданро доранд, хусусияти зидди уфунатӣ доранд ва инчунин хусусияти зидди хунравӣ ва хусусияти яъне зидди вирусӣ доранд. мо аз ин гиёҳҳои шифобахш хеле васеъ истифода мебарем. гиёҳҳои шифобахш аз қабили решаи мушхор, тахач, бӯи модарон ва ғайра истифода мешавад ки дар табобати бемориҳои пеш аз саратонӣ аз қабили мастопатия, яъне ҳатто дар ҳамин соҳаи фармакологӣ аз ин намуди гиёҳҳо маҳз барои табобати бемории пеш аз саратонӣ, яъне мастопатия, малҳамҳо ва ҳабҳо тайёр карда шуданд ки барои занҳо ба таври васеъ истифода бурда мешавад дар пешгирии бемории саратони ғадуди шир бо мақсади баланд бардоштани масъунияти бадан. усулҳои пешгирикунандаи саратони ғадуди шир ин муайяни саривақтии бемориҳои пеш аз саратонӣ, бемориҳои илтиҳобӣ дар саривақт, яъне муроҷиати саривақтии занҳои сину соли гуногун новобаста аз сину сол ба марказҳои саломатии шаҳрӣ ҳангоми ҷой доштани шубҳанокӣ ва инчунин ба роҳ мондани тарзи ҳаёти солим дар оила, истифодаи зиёди маҳсулотҳои тару тозаи ватанӣ, ҳамчунин маҳсулоти меваҷоту сабзавотҳо ва кам намудани нӯшокиҳои газнок, кам кардани истифодаи намак, истифодаи маҳсулоти қаннодӣ, инчунин кам намудани истифодаи шириниҳо дар занҳое ки вазни барзиёд доранд ё ин ки бемории фарбеҳӣ доранд, ба онҳо тавсия дода мешавад кам истифода бурдани маҳсулотҳое ки дар таркибашон чарбу зиёд доранд, саривақт ташхис ва табобати бемориҳои эндокринӣ дар назди табиби ғадудшинос ки ин барои занҳо ҳатмӣ мебошад ва муоина ва табобати саривақтии бемориҳои зидди илтиҳобӣ ва табобати бемориҳои дисгормоналӣ ва инчунин бемориҳои дил ва рагҳои хунгард ва ҳамчунин бемориҳои узвҳои ҳозима ки ин метавонад боис шавад ба омилҳои гирифторкунандаи саратони ғадуди шир аз қабили фарбегӣ ё ин ки вазни барзиёд, аз қабили бемориҳои дисгормоналӣ, аз қабили бемориҳои вирусӣ ки ҳангоми пастшавии масъунияти бадан метавонад сар занад. бояд қайд намуд ки бемории саратони ғадуди шир дар ҳама марҳилаҳо табобатшаванда аст ва хубтар аст ки ҳар як зан дар марҳилаи аввали ин беморӣ ё ин ки дар марҳилаи гирифторшавӣ ба бемориҳои пеш аз саратонӣ муроҷиат кунад, чунки табобати саривақтии ин беморӣ метавонад кафолати пурра сиҳат ёфтан аз ин беморӣ ва кафолати дурнамои зисти бемор буда метавонад. Ва бояд қайд кард ки ҳар як зане ки
дар вай яъне ҷои доштани бемории саратон тасдиқ мешавад ё ин ки дар оила ба наздикони онҳо мо маслиҳат медиҳем ки бо тарс ба ҳаяҷон ба яъне чӣ хеле ки мегӯянд ба паника дода нашавад, чунки бемории саратон пурра сиҳат меёбад. мо бояд ки дар ҳамбастагӣ дар якҷоягӣ бо аъзоёни оила яъне шавҳар, падар, модар, фарзанд бояд ки бо дастгирии психологӣ яъне ҳамчун равоншинос якҷоя бояд ки фаъолият кунем, чунки зан ҳангоме ки гирифтор мешавад ба бемории ин он намуди беморӣ ба дастгирии психологӣ ниёз дорад ва мо бояд ки чӣ табиб ва чӣ аъзоёни оила ин занро аз ҷиҳати яъне психологӣ ҳатман дастгирӣ кунем. вақте ки зан дар оила ба беморӣ гирифтор мешавад ва ҳангоми ҷой доштани яъне шубҳанокӣ аз табобат, шубҳанокӣ аз сиҳатшавӣ, шубҳанокӣ яъне чӣ хеле ки мегӯянд дилхунук шудан, вай аллакай наметавонад ки табобати дуруст яъне гирад. вай барои табобат гирифтан яъне намеравад, муроҷиат намекунад. балки бештари занҳо бо ҳамин сабаб метавонанд ки беморияшонро аз марҳилаҳои аввал ба марҳилаҳои баъдӣ яъне бо хунукназарӣ ба нисбати беморияшон гирифтор шаванд. бо мақсади пешгирии саривақтии гирифторшавӣ ба бемории саратони ғадуди шир занҳо метавонанд яъне дар марҳилаҳои аввали беморӣ ҳангоми гирифторшавӣ ба марказҳои махсус гардонидашуда муроҷиат кунанд. бояд наҳаросанд, чунки бемории саратони ғадуди шир дар ҳамон марҳилаҳо табобатшаванда ҳаст ва усулҳои ҷадидтарини ҳам ташхис ва ҳам табобати ин беморӣ дар маркази саратоншиносӣ яъне пурра ба роҳ монда шудааст ва кафолати дурнамои зист аз ин беморӣ метавонад танҳо дар ҳолати яъне бошад ки бемор сари вақт муроҷиат кунад ва аз табобати махсус гардонидашуда бо нишондод пурра фаро гирифта шавад ва бемориҳои пеш аз саратонӣ яъне усулҳои муайяни табобати худро доранд ва занҳо метавонанд бе ягон тарс, бе ягон ҳарос аз усулҳои ҷадиди ташхис гузаранд ва чунки ҳангоми гузаштани ташхис аз намуди ташхиси ситологӣ яъне тариқи сӯзандору гирифтани маводи ситологӣ ё ин ки тариқи дастгоҳи трипанобиопсия гирифтани мавод аз омос бархе зиёди занҳо ҳарос доранд. бояд қайд кард ки яъне гирифтани маводи ситологӣ ва морфологӣ ба табиати омос ягон таъсири манфӣ надорад ва занҳо метавонанд озодона бе ягон тарс, бе ягон ҳарос барои гирифтани маълумоти кофӣ барои ташхис дар ҳам пешгирӣ ва ҳам дар муоинаи саривақтии саратони ғадуди шир яъне гузаранд аз ин ташхис, чунки бе ташхиси ситологӣ, бе ташхиси морфологӣ ва бе ташхиси иммуногистохимиявӣ яъне муайян кардани ҷой доштани саратон яъне номумкин аст. ҳангоме ки ҳуҷайраи таркиби омос, бофтаи омос ва намуди генетикии омос маълум нест, беморӣ пурра муайян карда намешавад ва ба занҳои муҳтарам гуфтанӣ ҳастем ки дар раванди ташхис аз табобат ва ташхис дасткашӣ накунанд, чунки танҳо ташхиси пурра метавонад омили табобати пурра аз ин беморӣ бошад. бинандагони гиромӣ, ин буд маълумот оиди пешгирӣ, ташхису табобати саратони ғадуди шир дар барномаи пизишки ман.